Аҳли Ютуба салом. Ин ҳайкала ки шинохт? Ҳайкали кӣ? Пеши мактаби Гагарин, ин дорухонаи нав, даруни дорухона дидед, ино ваешон калон, биношон дарунаш калон. Аҳли Ютуба салом. Ин ҳайкала ки шинохт? Ҳайкали кӣ? Ин мактаб, мактаби Гагарин, бачаҳо, ҳайкали Ульянов. Ҳоли каллаш ани ман нашудааст, кал нашуда, ҳайкалаша мондагӣ. Ин мактаб асраш 2 асра, 2 асра ин таърихи ин мактаб гузаштагӣ. Ман боварим аст, ин мактаба хондагиҳо бисёр ҳозир ин навора мебинад. Кани, ки медонад, соли чанд ин мактаб сохта шудагӣ? Аввал ин чӣ хел корхона буд? Мана ин мактаба аз нав сохтшудиян, ҳукумати шаҳр, маориф мактаба аз сар сохтшудиян. Худо хоҳад, соли оянда буд мешудагист. Ҳама бо бачаҳомо мебиёрем мактаба. Инҷа Сармусоқова Мавлудахонапа нигоҳ кара, инициативи худашон кати, чтобы ҳамин стройматериалҳо ҳамаш по назначению корбар шавад. Ҳамин устоба нигоҳ кара, то ҳамин дараҷа овардан. Ҳисси худашонро бисёр гузоштанд инҷо, барое ки нигоҳ кунанда ҳама чиза ҷобаҷо корбаст карда шавад, сохтмон тез тез пеш бараваду фарзандои мо омада ҳаминҷо таҳсила давом тиҳанд. Ин мактаб аз ҳама мактаби пешқадами мо Конибодом буд. Сармусоқова Мавлудапа, мана ино меҳмон Айнӣ ҳаминҷо омада, мана ҳаминҷо зисту зиндагонӣ мекунанд, оилашон кати ҳам қалаворӣ мекунанд. Бисёр ёрдамашон расидагӣ, ки ҳамин ако ҳаминҷо монану ояндава пеши назди ҳами мактаба замини ҳавлигӣ ҷудо кардагӣ бо ёрдами ҳамо апа, чтобы ҳаминҷа зиндагӣ кунанд, мактаб ободиш ба қатӣ бошанд, ҳама вақт нигоҳ кунанд. Ҳамин, ягон чӣ гӯед? Раҳмат, али ман бо ёрдам, раҳмат раиси шаҳр, ки ман дастгирӣ кардам. Ман 15 сол ҳамиҷа талабӣ карда, ҳамиҷа обод карда, кам бошад, нур бошад. Раҳмат маориф берам, ки мана ёрдам карда. Шумо ба раҳмат. Мактаба нағз нигоҳ кунед, мактаби зӯр шавад. Раҳмат. Айни ба мо мерем меҳмонӣ, ба рафтагӣ бо мерем. Мактаб обод шуд, бачаҳо. Имрӯз рӯзи истироҳат бас, ҳамин як минут дар наша будем. Хай, гуфтанд, ки буроитон, дигар рӯз битон. Афсӯс, ки дигар рӯз ба вақтам нест. Ин ҳамин полностью мактаб аз нав барқарор шудост. Худо хоҳад, ҳамин 2 сол ба буд мешавад. Ҳамин мактаби ҳозиразамон, мактаби замонавӣ, мактаби зӯр мешавад. Бачаҳо, инҷа мана дорухона, пеши мактаб дорухона. Баъд ин толори оро барои духтаро, занона. Ин аптека, ман хай ҳозир аптека нишонадагим, реклама не. Ман худам омда чанд бор дору гирифтам. Хай, афсӯс, ҳазор афсӯс, ки мин баъзе пеши больницао нарха мо қимат, мо маҷбур мебурем. Писарчам отравление шудаги буд, баъд инҷо омдем, ки чанд қадар нархош арзон будааст. Пеши мактаби Гагарин ин дорухонаи нав, дасти росташон ба ин почта мегӯем, пеши канал. Иҳона ҷойшон нағзиш, ки иҳон свет постоянный, красная линия ҳама вақт, доруошон дарни холодильник ба, агар ҳамин дорое ки бошад, минусовая температура бошад, дарни холодильник ба дар нашон миёна. Шароиташон нағз, биношон калон, барои ҳамин хранение мегӯяд, нигоҳ доштани доруҳо ягон қоидаша вайрон накарда. Инҷа доруҳои истеҳсоли худамонам ҳаст, истеҳсоли хориҷӣ бисёр, нархаш нисбатан дигар ҷо арзон. Бо мегӯям, бародаро, реклама не, ягон бози бо тагаш ба комментарио чанд пул гирифтед. Ҳамааш бепул, бародар. Шумо нам рекламатон бошад ё ягон вайтон гӯед, омода мекунем. Инам якчанд бор омода дорушона харидам. Мана дидагӣ будиям Ютуб, гуфтанд, ки агар ҳамин дорухонамои мо агар мегуфтед, нағз мешуд. Ман ин мактаб омодаги будам, первый цел ин мактаб, баъд ҳаминҷо омода ҳозир вай кардем. Мо дарунаша шумо ба нишон метиҳам. Ин фурӯшандаи худашон фарматсевт, 3 сол хонда, Хуҷанда омадагӣ, пуртаҷриба, профессионал. Хай, гулим дар кари соз гӯед, то духтур рафтна ягон шумо мегӯем. Ин хушгап, шумо ба нағз обслуживать мекунанде. Ҳозир ман дарнаша як шумо ба нишон метиҳам, бинитон. 8 сом почик почак бами. Худо хоҳад, нағз мешад тез. Майли. Даруни дорухона дидед, ино ваешон калон, биношон дарунаш калон будан ба ино ҳама ки ҳамин доруя нигоҳ доштан ба, барое ки пурсифат бошад, аз гармӣ вайрон нашудан ба, ҳамаи шароиташон ҳасте. Бисёри ҷоҳо ҷои майда ба шароиташон нест, маҷбур мешаванд ягон доруи боло бамонанд, вай кунанд ки хай коробкаш шуд, дарунаш ҳамин температураш пасту баланд шудан, вайрон шуданаш мумкин. Стандарти давлатӣ мувофиқат мекунад. Ҳамаи стандарти давлатиро мувофиқат мекунанд, ҳамаш ҳам қонуне ки Тоҷикистон гуфтагӣ, ҳамаша риоя карда кор мекунанд. Хуршедҷон, фармацевт хизмати шумо тайёр. Кай мана битун, агар ино ҳамин самый главный плюси калони ино хушмуомила бид, агар ҳамин хандида нағз кара, дори арзон кара метиҳам. Раҳмат, раҳмат. Хуршедҷон худашон ҳамаи доруҳои аз назорат гузаронда, ревизия кара, чтобы срок годностиш нагузарад, чтобы поставщико боваринок бошад. Ҳамин ҳамаш сертифицирован, лицензиядор, ҳамхе доруҳое мегиранд. Ҳама илоим касал нашитон, самое главное, илоим саратон дарда набинад, ки маҷбур шавед ақаллан ягон ҷитона бурдед. Ҳозир вақти об отравление мешед, харбуза, тарбуз ҳозир бисёр. Вақти корашон 24 соат, ҳамин омада ягон чиз зарур шуд, гирифтем. Ҳозир ман писарчам дарди дандон шуд, мана дарди дандон тизе хардим, бачам. Кетанол. Кетанов. Кетанов харидем, кетанов. Ҳамин зарур шуд, омадем, мана кушодагӣ. Имрӯз рӯзи истироҳат, ама ҷо ино кушодагӣ. Ҳамин чиз мо зарур шуд. Бародару хоҳарон, лайк монитон, распространять кунтон. Ҳар як лайки мондагимо оянда ҳамин ютуб канали мо, проекти мо ёрдам мешавад. Қувва мо калон шудан мегирад. Ягон проблема ки шавад, мо байни ману шумо ҳал мекунем через ҳамин канала мо, худо хоҳад. Ҳамава хайр, то навори оянда.